Ҳама зиндагӣ маҷмӯаю бешу камист, ҳар шабе дар осмон маҳтоб нест. Ҳаёт ҳами хела пастӣ баландӣ дорад, бо ақл дорад, средний дорад, баланд дорад, поён дорад, мешавад, беин намешавад. Фикр мекунед, ма аввал ҳама доно буд даври шӯравида. Даври шӯравида, бовар кунед, як чи фаромӯш намекунем, ки ҳамин одамои бесавода чӣ хеле ки фақат қафода мешиштанд, это пушти ҳамдигарда ба ҷо мешиштанд. Як таам хеле будай, ҳатто номша навишта метавона, ҳарфа намешиноса. Як рӯз яке гум мешавад, бечори падараш хиҷолат мекашад, гиҷо шуда боша, ин навишта наметавонист, хонда наметавонист, хаткашон буд. Вақт як 6 моҳ мегзара, яке хат мебиё мусафеда, хат, хати писартон. Бечора хата мегира, мекушоа, ба умед мехонам, ки фарзандаш гиҷо шудай. Ҳамин та нигоҳ мекунад, ки меги ҳамин мурғове нав ай балота буромадагиам, на ҳарфай, на хатай, на имлоай. Чӣ кор кунам? Пеши и ҳамсоя, пеши вай ҳамсоя, ҳамсоя ҳам ай назар мегзаранд. Баъд мебинанд, ки мусафеда камтар хиҷолат кашида, мегӯянд: «Э бобо, шумо ҳамин хата гире, мактаб равед, ҳамин роҳбари мактабда пешниҳод кунед, директорда, ҳамин муаллимоша файрод кунад, я ҳарфи ёван, мефаҳмед бачатон дар ҷой». Мусафед мегирад хата, мера мактаб. Директори мактаб бечора мегира, мемонад, тамоми муаллима даъват мекунад. Ҳама муаллимо ай назар мегзаранд, ягон кас ягон ҳарфа намефаҳмад. Мегӯянд: «Мумкин давиданда навиштага, муаллим тарбиясмоне файрод кунед».